Дӯстон, дуруд мегӯем. Барномаи меомӯзем аст манзури шумо. Дар барномаи гузашта мо санъати рассомиро омӯхтем ва барои тафовут ва инчунин гуногунии мавзӯъ бошад, ин навбат хостем атрофи ҳунари кафшергарӣ омӯзишро қарор диҳем, ки бештар хоси мардон аст мегӯянд, ва аз ин ро омадем ба маркази таълими калонсолони Тоҷикистон ва инҷо мегӯянд аз рӯи зиёда аз 60 намуди касбу ҳунар омӯзонида мешавад барои он нафароне, ки мехоҳанд касбу ҳунарро аз бар намоянд ва бештари аз ин гуна курсҳо бо барномаи давлатӣ мусоидат бо шуғли аҳолӣ барои он нафароне, ки хонашин ҳастанд ва ё камбизоат, тариқи ройгон ба роҳ монда шудааст. Айни ҳол бошад, мо усто кафшергар Абдуҷалил Ҷалиловро сари кор дарёфтем. Салому дуруд. Салом алейкум. Хаста набошед. Аз телевизиони Сафина ҳастем. Барномаи меомӯзем аст ва чун ҳамешагӣ мехоҳем, ки ҳунар аз худ намоем, ҳунари шуморо, яъне кафшергариро. Кафшергари барқӣ яке ҳунарҳои бисёр зарур, муҳим буда дар сохтумонҳову ҳамин чизода бисёр муҳима, дар коранд да ҳамин кори кафшергари барқӣ. Яъне дар ҳар давру замон як ҳунари серталаб аст. Серталаб аст. Дар ҳамаи корҳои, мисол, сохтумону корҳои чиза, меъморӣ зарур аст. Барои ҳамин, мисол, чизи мо зиёданд, касбомӯзон талабот зиёд аст. Мо ҳамаи вақт дорем, касбомӯз дорем. Чӣ хеле ки шумо мебинед, ин касбомӯзо, мисол, касб омӯхта истодаанд. Ва умуман барои ҳамин касбро аз худ кардан чӣ қадар вақт сарф мешавад? Маркази мо, маркази касбомӯзои калонсолон ки ҳастай, мо инҷа як вақти чиз кардагиам, ки дар муддати кӯтоҳ, дар як моҳ соҳиби шаҳодатнома шуда метавонанд. Ин аз синни 18 аллакай мо метавонем қабул кунем касбомӯзона. Ана баъд инҷода барои ёд додану чиз кардан мо қоидаҳою чӣ хел сар кардани кор, чӣ хел либос дорад, тарзи истифода бурдани чиз, ҳамин чизҳоро омӯхта чиз мекунем да бачаҳода ёд метиҳем. Яъне он чизе, ки дар нахуст меомӯзанд касбомӯзон, ин қоидаи бехатарӣ мебошад? Бале, барое ки ин вақти кор карданда вай чиз доранд, метавонад зарар расонад одам. Вақте бо барқ ки кор мекунанд, агар ҳамина риоя ки накардӣ, зарар мерасонад одамро. Ин чизо, мисол, барои риоя кардан мо дорем махсус либосҳо, чизое дорем, ки ҳатман ба касбомӯз ина мо таъмин мекунем аз чизи худ мондаида, аз маркази худомон. Хуб, фаҳмо. Пас аз оне ки шинос мешаванд бо қоидаи бехатарӣ, баъд корро чӣ гуна идома мебахшед? Корро мо дар вақти мо чанд намуд кафшергар дорем: кафшергари нуқтавӣ, кафшергари барқӣ як намуд, кафшергари барқӣ ду намуд дорем, бо кафшергари мигмагӣ дорем, бо кафшергари газиам дорем. Бале, инҷо ҳуҷраҳо алоҳида аст. Алоҳида ҳаст. Ана вақте ки касбомӯз омад, кадом чизе ки ино вай ки кардан, ана вақте ки ихтиёр кардану чиз кардан, мо ҳаваи чиза ба ино чиз мекунем. Яъне аз рӯи хости дили худи ҳамон касбомӯз. Касбомӯз ба ино мо баъд чиз мекунем, касбро меомӯзонем. Ва имрӯз мо аз рӯи кадоме аз ин намудҳояш метавонем омӯзишро ба роҳ монем, нисбатан соддатар бошад ва ё бехатар бошад барои омӯхтан дар давоми на он қадар вақти зиёд? Мо аз намуди кафшергари барқӣ, чӣ хеле ки дидесен шумо, бачаҳо кор карда истоданд, мо ҳам метавонем, ки ҳамина ба шумо нишон диҳем. Ва дӯстони азиз, мо бо либоси махсус айни ҳол вориди ҳуҷраи корӣ мегардем. Бояд бигӯем, ки ба ин ҳуҷра танҳо бо ҳамин гуна либос бояд ворид шаванд, яъне ин қоидаи асосии кафшергарӣ мебошад. Ва имрӯз ки интихоб намудем кафшери барқиро, аз рӯи ана ҳамин ҳунар айни ҳол омӯзиш мегузаронем бо усто Абдуҷалил Ҷалилов. Ана риояи даруни ҳамин ҷои вай мо, ҳуҷраи кории мо ҳамин хел сар мешавад, ки бояд риояи чизро бояд мо чиз кунем, ки ҳамин ноқилҳои барқӣ ҷобаҷо бошад, чизи кории мо, мисол, тайёр бошад, мисол, пеш аз асбоби кории мо тайёр бошад, пеш аз кор таги по, мисол, тар набошад барои бехатарӣ. Мисол, ҳамин чизҳо бояд риоя кард. Ана Либосҳои махсус ки шумо дар бар доред, аллакай метавонед ки ба кори кафшергари барқӣ мисол шурӯъ кунед. Акнун кор бо асбобҳоро меомӯзем. Бале, пеш аз кор кардан бояд оҳан оҳани тоза бошад. Мисол дар оҳан краска, равған, аз ҳамин чизо агар оҳани мисол ранг кардагӣ бошад, краска дошта бошад ва тоза кардан дар кор, ҳатман тоза мекунед, баъд вай шумо кор мекунад. Агар вай мисол краска дошта бошад, чиз бошад, аз ҳисоби вай ҳамун чизо будан, занг задану краскаву равған будан, вай кафшер намешавад. Ана барои ҳавай шумо бояд вай аз ҳамин чиз тоза кунед. Аз ҳамин ҳисоб мо ҳозир аз назар мегузаронем. Пеш аз вай ана мо мебинем ки ана инҷада касбомӯз ана чизи кардагишон ӯ қа чиз наомадагӣ, ана инҷада хуб наомадагӣ, ана инҷада аллакай хеле беҳтар шудагӣ, хеле беҳтар шудагӣ ки аллакай дар муддати мисол 2 ҳафта ҳаминҷада ин кас мисол касб омӯхта истодаям. Ва биёед дар аввал ба мо касбомӯзе ки аллакай хеле таҷриба доранд, Ислом Эшонқулов меомӯзонанд, ёд медиҳанд, яъне дар амал иҷро мекунанд, албатта бо дастури шумо. Пас аз омӯхтани назариявӣ мо баъдан коре кунем. Аз наздикӣ ҳамин назди ҳамин кафшер кардагитон як бор дига кафшер кунед, мо бинем. Пас аз кафшер кардан бояд бо махсус болиқаи чӣ ҳаст, малаток зада хокаи вайро бояд аз вай чиз кунанд, кафшерро бояд тоза кунанд. Ана оз нигоҳ кунеда, ана хеле дуртар истед. Ана ин кори кардагии касбомӯз хуб омад. Яъне вақте кафшер карда истода буданд, нигоҳ кардан ба тарзи доирашакл асбобро гузарондан. Бале, бале, бале. Чанд намуд ҳаст, доирашакл ҳаст, чанд намуд чиз ҳаст, ҳолатҳо ҳаст ки ҳамин ба кафшер истифода мебарем. Шумо ана инам бинед, ҳамин хел омадагия. Шумо вақте қатъи ниқоб тамошо мекунед, нигоҳ ки мекунед, вай худаш маълум мешавад, ай даруни вай маълум мешавад ки ҳамун об шуда истода. Шумо фақат ҳамон вақте ки ин хел вай мекунед, вай тела мекунад. Алобай ку, ҳамон алоб тела мекунад ки ҳамон чизо алара шавад. Шумо бояд ҳавая анамо омехта карда, омехта карда, омехта карда шумо амина чиз мекунед, пайванд мекунед. Ин яке аз амалҳои соддатарин, яъне амалҳои нахустини кафшергарӣ аст, зеро мо дар ин ҷо танҳо аз рӯи ҳамон оҳан кор кардем. Ҳолатҳое мешавад ки оҳанро пайваст мекунанд, ягон нақш медиҳанд. Дар ин ҷо аллакай кор мушкилтар аст. Асосан агар кор карда чиз кардан гирӣ, мушкилӣ надорад. Ин агар мисол агар вай бошад, бисёр хоҳиши нағз дошта бошад, ин мушкилӣ вай надорад, мешавад. Барое ки мо кафшергар бисёр дорем. Ин чизе ки мо шумо ба ҳозир нишон додем, барои ин кас касбомӯз ки ҳастанд, мо ин касда барои чиз нишон додем ки мисол ҳамин хел рафтори роҳи ҳамон чия нишон додем ки мисол ҳамин кафшер карда мешавад. Хуб, ман метавонам ана ҳамин амалро айни ҳол иҷро кунам? Бале, бале, метавонед. Шумо пеш аз кафшер кардан ана ина бояд шумо пӯшед. Ана баъд дастҳои шумо ба эҳтиёт мешавад. Ана ина пӯшед. Албатта ба қоидаҳои бехатарӣ риоя мекунем, дастпӯшро мепӯшем ва шурӯъ мекунем ба кафшергарӣ. Ана ина гиред шумо дастака, баъд дастакро мегиред. Мисол шумо кафшерсих, ана ина шумо меҷиқен, ана хел кафшерсихро шумо ана пайванд кардед. Шумо дастонда гирен ина, ана дастонда чӣ дорем? Ниқоб да дастон. Шумо метавонед сар кунед. Мо ана ами ҷои ҳамин, ана ами хеле як ҷои вай гирену ина истен, чашм вай натарсида. Ана хел ай ин нигоҳ кунед ки вай чашмтонда мезана. Шумо вақте ки корро ки сар карден, ай даруни ин метоба. Ҳозир нигоҳ кунеда. Ва ҳам хел рост ба поён бо чӣ гӯям? даврашакл даврашакл карда ҳамхе поён биёед. Шумо бояд ҳамина дар вақти кафшер кардан ҳавая шумо аллакай аз шумо як чиз пайдо мешавад, ки шумо мефаҳмед, ки ҳамин кафшери кардагӣ шумо туғрӣ ҳаст ё не. Ана аз ҳамин ҳисоб шумо ягон чиза фикри вай накунед. Ин чизе ки мисол шумо ҳозир дар ин ҷо чӣ мекунед, ин ягон вай надорад. Мисол шумо бо амали ним доира гӯем кафшер кардед. Ним доира хел кафшер кардем. Бо даврашаклам карда метонем. Шумо ози вай кардан гире. Биё. Ай вай нигоҳ кун. Пасттар қатӣ, камтар пасттар қатӣ. Анам пасттар. Шуд. Ана нигоҳ кунед, шумо ҳам саросима шидед, ҳам вақти вай карданда, кафшер карданда шумо баланд бардоштед. Сахттар пахш бояд кунед. Камтар пасттар кунед, пасттар кунед. Дар ҳамин ҳолат шумо ина об мекунед, шумо бояд оҳана об кунед. Баъд оҳана ки об ки шуд, шумо бояд ҳамин вай баъд ҳамин доирашакл карда, доирашакл карда ба ҳамин ҷои даркоритон биёед. Ана эҷи ҳозир вай кунед шумо. Дар вақте ки вай чиз намешавад, кафшерсих кор намекунад, шумо гугирд барин, ина як бор метавонед ана хел вай кунед, ана хел истифода барин. Ана ҳозир кор кард. Вай ҳамун ҷое ки ана аллакай камтар ай ӯ пештарада шумо кори шумо камтар фарқ мекунад. Ана бинед пештар чел аллакай шумо камтар фарқ мекунад. Ин маълум аст, ки шумо мо баъде ки шумо гуфтед чӣ буд чизи ман кардагӣ, вай ки ман шумо ки вай ки кардам, шумо камтар бо ҳам хел оста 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 ай шумо чизтон малакатон пайдо шудан мегирад, вайтон баланд шудан мегирад. Ҳамин касбомӯзоам ки бошанд, ваёам ана ҳамин хел бад чиз. Баъд мо мисол як чизе ки вақте ки ино мекунанд, мебиёянд, мо нишон метиҳем, мегӯем ана ин аллакай беҳтар. Баъд корҳое ҳастанд, ки ино мебинанд, барое ки кафшергари зиёд ҷоҳода истифода бурда мешавад. Ино мебинанд корҳои ваёам аллакай вайшон малакаи коришон вайшон баланд шудан мегирад. Фаҳмо, яъне агар мо вақте ки нигоҳ кардем дар аввал, танҳо ба ҳамон тарзе ки кафшер мекардан назар кардем, вале мо намедонистем ки чӣ гуна пахш кунем ин кафшерсихро ва чӣ қадар дар масофаи чӣ қадар худамон истем. Ин аллакай на он қадар автоматӣ дар зеҳни мо ҷойгир буд. Барои ҳамин ҳам мо хеле хатоҳои зиёд кардем дар аввал. Аллакай кори дуюми мо фарқ дошт. Бале, бале. Ва биёед бояд як бори дигар. Майли, шумо чиз кунед, ана биёед. Не сахт то нате, истода анам қапида исте тамом. Диде вай ов шуда, дидесте шумо ов шудаги, ана ана ман нигоҳ кунед шумо, бале. Анам олам исте, ана. Ана ин кори кардагитон бо ино бинед фарқ мекунад. Бо кӯмаки шумо аллакай бале. Аллакай бо камтар дига вай мекунад. Барое ки шумо аллакай аҳамият дода истодем, кори шумо аллакай бисёр бисёр фарқ кард. Яъне тарс андаке аз дилам гум шуд. Бале. Ва ман инчунин омӯхтам, ки чӣ қадар бояд пахш кунем кафшерсихро. Бале. Шояд аз ҳамин сабаб бошад. Ана ин як чизи дига вай ҳаст, ки ҳамин кафшергарӣ агар хел чиз кунед шумо ёд гирифтанашам ӯ қад душворӣ ҳам надорад. Баъд ҳолатҳои корӣ ҳаст, ки мисол ана аз вобастагӣ ҳолатҳои корӣ дорад. Дӯстон, аз ана ин ҳуҷраи корӣ мо тавонистем ҳамин қадар чизро омӯзем. Албатта бисёр чизҳое ҳаст, ки мо сарфи назар кардем, чун навкор ҳастем ва танҳо ба асоси кафшергарӣ диққати худро равона кардем. Айни ҳол бошад, боз ҳам барои омӯзишро хубтару беҳтар ба сомон расонидан боз ҳам корро идома медиҳем, барномаро идома мебахшем. Бо мо бошед ва идомаи барномаи меомӯземро тамошо кунед. Инро бинед, ки аз ҳамин ҳунари кафшергарӣ метавон ин қадар санъатро офарид. Ва чун таблиғотӣ аст, инҷо дар намуна гузоштаед. Бале, бале. Боз мо дигар намудҳои чиз дорем, ки кафшергарӣ дорем, ки ба шумо нишон медиҳем. Инҷа дарвоза сохтагия, дарвозае ки барои мисол намуна гузошта шудааст, ки шумо одаме ки мисол кадом нафаре ки биёянд бинанд, аз ин талаб доранд, мо метавонем барои вайҳо ҳамин чиза пешниҳод кунем. Як намуди дигар барои назди дар мондан, барои пойафзол болотар мешавад, барои либос. Ин фақат намуна, ки ба кори кафшергари барқӣ кати мешавад ҳамин хел чизоро сохтан. Фаҳмо. Ва инҷо бошад, гумон мекунам, ба қисмати ҷолибтарини барнома расидем, зеро дарахтеро мебинем, ки бо паррандаҳояш ҳатто лона гузошта шудааст ва ин ҳама кор тариқи ҳунари кафшергарӣ ба анҷом расонида шудааст. Инҷо гулдон низ ҳаст, инҷо миз низ ҳаст, курсӣ ҳаст ва боз дигар асбобҳои ороишӣ ҳастанд. Ҳамаи ин маҳсули дастони худи шумо. Бале, мо дар ин ҷо нишон доданем, ки бо кафшергарӣ мешавад, ки ҳамин хел корҳоро ба анҷом расонданд. Мисол, чӣ хеле ки шумо дида истодаед, гулдон, дарахт, курсии оҳанӣ, мисол ана ин шамдон, ана ин делфинам аз кафшергарӣ, мисол инам ҳамин хел сохтагианд. Ана инҷо бо як бале ва ҳатто бо андаке коркард кардан ва ё ранг додан метавонем як асари гӯем барҷаста, санъати барҷаста гуфта ҳам мешавад дар баробари ҳунар буданаш. Ва ин бошад, гумон мекунам, барои кӯдакон. Ина кӯдак ҳам истифода метавонад бурда, метавонад калонаам ва чӣ истифода баранд. Сипос барои маълумот, ташаккур, ки ин ҳамаро ба мо омӯзонидед. Ташаккур ба шумо, хуш омадед ба маркази мо, бо биёед. Саломат бошед. Ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барои имрӯз барномаи меомӯземро ҷамъбаст мекунем. Бароятон хонаободии тансиҳатиро таманно. Хайр.